Идомаи барномаҳои Радиои Тоҷикистон. Ассалому алайкум, шунавандаҳои гиромӣ. Ба таваҷҷӯҳи шумо гуфтори адабӣ аз силсилаи Хониши бадеӣ, асари нависандаи бузурги тоҷик Садриддин Айнӣ, ёддоштҳо дар қироати Абдурашид Хуҷамқулов. Қисми се, гуфтори 52-юм. Ин хона зи хишти кӯҳна андохтам, дар вай ҷашне зи рафтагон сохтам, то аҳли замони мо бидонанд, ки ман як умр ҷавонӣ ба чӣ раҳ бохтам. Муаллиф. Мирзо Анвар ном як кӯкнорӣ чанде дар Бухоро миршаб шуда буд. Дониш расми ӯро ба тарзи зерин кашидааст. Мирзо Анвар чорзону нишаста ва пинак рафта дар косаи кӯкнорро ғиҷим мекунад ва дар манзараи дуюм, дар вақти кӯкнорро ғиҷим карда истодани ӯ, касе омада ба вай хабар медиҳад, ки аз кӯча як дузд гузашт. Миршаб бо шунидани ин хабар вой мурдам гӯён пуштнокӣ меафтад ва поҳояш дароз шуда ба косаи кӯкнор мерасанд, ки вай барғелида мешиканад ва оби кӯкнор бо ғӯзаҳои пачақшудааш ба рӯи гилем пош мехӯрад. Аҳмад Махдум дар зери ин расм бо хати худ навишта мондааст: агар ин кӯкнорӣ як соли дигар дар Бухоро миршабӣ кунад, шаҳр аз дузд пур мешавад. Аҳмад Махдум ҳунари рассомии худро дар китобати Лайлӣ ва Маҷнун, Юсуф ва Зулайхо бар ин қиссаҳои ишқии афсонавӣ кор мефармуд. Ман як Юсуф ва Зулайхоро бо хат, лавҳ, ҷадвал ва расми Аҳмад Махдум дидаам, ки дар ҳамон вақт ба қимати 300 пуд гандум фурӯш шуда буд. Назар ба қавли Ҳомидбек, Аҳмад Махдум ҳамаи даромадҳояшро, ки аз роҳҳои дар боло баён ёфта меомаданд, харҷ мекард ва ягон чиз аз онҳо захира карда намегузошт. Аҳмад Махдум дар умри худ як бор хонадор шудааст. Дар вақтҳои бо ӯ алоқа пайдо кардани Ҳомидбек як писар ва як духтар дошт. Шояд фарзандони дигари вафот кардагӣ ҳам дошта бошад, аммо аз онҳо Ҳомидбек хабаре надошт. Писари Аҳмад Махдум, ки дар он вақтҳо 40сола буд, хонадор ва аз падараш ҷудо буда, ӯ ҳам бо роҳи китобат ва лавҳу ҷадвалкашӣ таъмини маишат менамуд, аммо барои духтараш яке аз шогирдони худро хонадомод карда буд, ки дар айни замон домод вакили харҷ ва духтар бонуи хона ҳисоб меёфт. Аз ғайри инҳо Аҳмад Махдум як ходима дар ҳавлии дарун, Қори Неъмат ном як ҷавони ошпаз дар ҳавлии берун, як боғбон барои нигоҳубини боғча дошт. Инчунин Қори Каромати дилкаши шоир ва танбурӣ, ки дар шеър ва мусиқа шогирди худи Аҳмад Махдум буд, бисёртарини вақташро дар хонаи ӯ мегузаронид. Зикри дилкаш ва намунаи шеърҳояш дар саҳифаҳои 301, 302 намунаи адабиёти тоҷик қайд шудааст. Ана ҳаминҳо буданд аъзои доимии оилаи Аҳмад Махдуми Дониш. Тарзи зиндагонии шабонарӯзӣ ва ҳафтагии Аҳмад Махдум. Аз рӯи қавли Ҳомидбек, Аҳмад Махдум ҳар рӯз саҳар аз хоб хеста, баъд аз шустушӯй ба мутолаа ва ё китобат машғул мешуд, баъд аз бомдод ва пеш аз баромадани офтоб чой менӯшид ва як кулчаи равғани зардиро бо ним коса чойи қаймоқӣ хӯрда боз ба кор менишаст. Нишастагоҳи доимии вай балохонае буд, ки аз он ҷо дарвозаи даромади ҳавлӣ ва паскӯчаи беруни дарвозааш намуда меистод. Ман ҳавлӣ ва боғчаи Аҳмад Махдумро дар қисми дуюми ёддоштҳо тасвир кардаам. Ҳар гоҳ ки дӯстони наздикаш оянд, рост ба пеши ӯ мебаромаданд ва бо ӯ суҳбат карда мерафтанд. Ба касони нофорам чӣ гуна муомила кардани Аҳмад Махдум дар қисми дуюми ёддоштҳо бо мисоле ки худ дида будам тасвир ёфтааст. Гоҳо мешуд, ки каси бисёре аз дӯстонаш ҷамъ мешуданд ва баъзан инҳо рӯзона тамоман дар хонаи ӯ мемонданд, ки ин ҳол бештарин дар рӯзҳои таътил, чоршанбе, панҷшанбе ва ҷумъа воқеъ мешуд. Дар ин гуна вақтҳо меҳмонон бо завқи худ вақт мегузаронданд. Баъзеҳо тахтабозӣ, баъзеҳо мусиқанавозӣ ва мусиқашунавӣ мекарданд ва баъзеҳо бо шароби дастии соҳиби хона шеркайф ҳам шуда мегирифтанд. Аммо соҳибхона, монанди он ки танҳо бошад, ба кори таълиф ё китобат ва ё лавҳу ҷадвалкашии худ машғулӣ мекард. Аҳмад Махдум дар як ҷойи аз навиштаҳои худ ин ҳолро тасдиқ карда мегӯяд мазмунан: ман танҳо монам, бисёр дилтанг мешавам, ба ҳадде ки корӣ ва фикре карда наметавонам. Аммо вақте ки дӯстон ба хонаи ман ғун шуда дар суҳбат ва бозӣ машғул мешаванд, роҳи тафаккур ва кор ба ман кушода мешавад ва дар ин гуна вақтҳо озодона кор мекунам. Аҳмад Махдум ҳафтаи як шаб дар хонаи худ шабнишинӣ ташкил мекард, ки иштироккунандагони ин гуна шабҳо бо даъвати махсус ҳозир мешуданд. Ин гуна шаб бештарин бо базми мусиқӣ ва рақс мегузашт ва дар вақти дамгирии навозанда ва хонандагон мушоара ва ё латифагӯӣ сар мешуд. Аммо соҳибхона дар ин гуна шабҳо ҳам дар гӯшаи нишаста ба кори худ машғулӣ мекард. Чизеро ки дар ин ҷо дар бораи зиндагонии хусусии Аҳмад Махдум аз забони Ҳомидбек нақл ёфт, Шарифҷон Махдум дар тазкираи худ бо байтҳои зерин тасдиқ мекунад. Писанд омад ӯро қаландарвашӣ, шабу рӯз машғуфи айшу хушӣ, ба ваҷҳи маишат ба ранги сулук, намудӣ ки рашк омадӣ бар мулук. Шабу рӯз дар маҷлисаш як тараф, муҳайё будӣ ною танбуру даф. Ба тарфи дигар фозилони замон, яке базлагӯю яке шеърхон. Гурӯҳи муқайяд буданди мудом, ба шатранҷ бозию шурби мудом. Ҷавонони озодаи нуктадон, ба хидматгарӣ баста ҳар як миён. Дар ин навъ ғавғою ҷӯши хушӣ, шиораш набудӣ ба ҷуз хомӯшӣ. Оби ганда ба хандақ. Дар замонҳои пеш дар Шарқ одатан мунаҷҷим, ситорашиносро муайянкунандаи пешомад ва толеи одамон ва донандаи ривоҷ ё касоди нархи молҳои тиҷоратӣ мепиндоштанд. Аз бас ки Аҳмад Махдум дар ситорашиносӣ ном бароварда буд, баъзе касон дар хусуси масъалаҳои мазкур ба вай муроҷиат мекарданд. Дар ин гуна мавридҳо ӯ танҳо он каси ба худаш муроҷиат кардаро аз ҳузураш меронд. Ҳатто чунон дилгир мешуд, ки чанд рӯз касеро қабул намекард. Ҳомидбек дар ин хусус воқеаи зеринро ҳикоя кард. Ман рӯзе ба хонаи Аҳмад Махдум рафтам, ки хизматгор маро ба даромадан ба пеши он кас рухсат надод ва ҳеҷ касро ба пеши ман нагузорд, гуфтанд гуфт. Аммо ман ки ба он кас густох будам, ба манъи хизматгор гӯш наандохта ба хона даромадам. Он кас дар гӯшаи пешгоҳи хона ҷомаро ба сар печонда мехобиданд. Ман сулфа кардам, аммо аз тарафи он кас ҳаракате нашуд ва баъд аз он: «Тақсир, хайр аст? Ба шумо чӣ шуд?» гӯён садо додам. «Як афғони аҳмақ маро ба дараҷаи девонагӣ расонд. Бирав пайи кори худ ва маро ба ҳоли худ ором гузор», гуфтанд. Аммо ман дар пурсиш суст наомада гуфтам: «Ҷавоби афғони аҳмақро ман дода метавонам, чунки ман дар ҳамсоягии онҳо зоида шудаам ва бо онҳо ба хубӣ ҳолдон мебошам. Шумо дилгир нашуда, ҷавоби ахмақ сукут гӯён ба осоиши худ машғул бошед, аммо ба ман гӯед, ки он аҳмақ ба шумо чӣ кард?» Аҳмад Махдум бе он ки ҷомаро аз сар кушоянд ва аз ҷо хезанд, ба ман гуфтанд: «Ба гӯшаи поин нигоҳ кун, ки дар он ҷо чӣ мебинӣ?» Ман нигаристам. Дар он ҷо дар як халтаи сафед як миқдор чойи кабуд, як сарқанди як пудӣ, як пӯстини поча ва дар як коғазпеч 500 танга, 75 сум пули нақд буд. Ман ин чизҳоро номбар карда, «Ҳаминҳо ҳастанд», гӯён садо додам. Аҳмад Махдум вазъияти аввалии худро тағйир надода эзоҳ доданд: «Ҳамин пагоҳ як афғони хушлибос бо ду хизматгораш ҳамин чизҳоро оварда дар гӯшаи хона гузошт ва худ бо эҳтироми тамом ба ман салом дода, давида омада, ба пеши ман зону зада нишаста, бо ман вохӯрдӣ кард ва дар вақти вохӯрдӣ хост, ки дастонамро бӯсад. Ман бо нафрат аз ӯ даст кашида: «Бобо, матлабатро гӯй, аз ман чӣ мехоҳӣ?» гуфтам. Ӯ бо садои зорикунона ба ман гуфт: «Ман дар маҳлакае мондаам, ки ҳаёту мамотам ба марҳамати шумо вобаста аст. Шумо ба ман лутф карда гӯед, ки ба Афғонистон равам ё наравам?» Ман ба ӯ ҷавоб додам: «Бобо, ту бародари ман ё фарзанди ман ва ё ин ки ягон касе ба ман дахлдор нестӣ. Ман чӣ кор дорам, ки ту ба Афғонистон меравӣ ё не?» Ӯ саволи худро равшантар карда гуфт: «Шумо меҳрубонӣ карда ба ман фаҳмонед, ки ба Афғонистон рафтанам барои ман хайр аст ё нарафтанам?» Ман ба ӯ гуфтам: «Ман ғайбдон нестам. Агар мақсадат рост аст ё дурӯғ, ягон фол кушояндан бошад, бирав, дар кӯчаҳо фолбинҳо бисьёранд, фолатро ба онҳо кушоён. Афғон ба ғайр аз фоли шумо фоли касе рост намебарояд», гӯён худро ба пои ман партофт ва ба ман раҳм кунед гуфта хост, ки поҳои маро бӯсад. Ман ӯро пас тела додам ва «Ин корат барои ман ҳақорат аст, даф шав», гуфтам. Афғон «Агар кушед ҳам, аз пеши соҳиб ҳазрат дур намешавам», гӯён дар зери пои ман мехелид. Хизматгорони афғон ва ошпази ман бо боғбон дар пеши дар истода ин ҳолро тамошо мекарданд. Ман ба хизматгорони худ фармудам, ки афғонро кашола карда, аз пеши ман бароварда, ба кӯча пеш кунанд. Онҳо омада, аз гирибони афғон гирифтанд. Хизматгорони афғон омада хостанд ба хизматгорони ман даррафтанд, аммо афғон ба онҳо хитоб карда гуфт: «Занғобаҳо, занкаҳбаҳо, ба навкарони эшони соҳиб даст нарасонед, ки дастатон мехушкад. Мову шумо саги ин даргоҳ мебошем». Хизматгорони ӯ аз хизматгорони ман даст кашиданд ва ӯ ба хизматгорони ман гуфт: «Азизон, гиребони маро раҳо кунед, ки ман ба амри ҳазрати соҳиб итоат карда, муваққатан ба ихтиёри худ меравам». Ва ба ман нигоҳ карда гуфт: «Ман то бегоҳӣ аз пеши ҳазрат дур мешавам ва дар байни асру шом боз меоям. Дар он вақт ё ба ман як ҷавоби сариҳ медиҳед ва ё маро кушта, мурдаамро аз ин даргоҳ дур мекунед». Ҳомидбек гуфт: «Махдум ҳикоятро ба ин ҷо расонда, ба ман гуфтанд: акнун ту фикр кун, ки ман ба ин дарди бедаво чӣ кор карда метавонам ва ба ғайр аз ҷомаро ба сар гирифта хобидан чӣ чора дорам? Дод аз дасти нодонӣ!» Неъмат супурдам, ки дар зиёфати ояндаи мо сарф кунад, аз қанд мураббо, нишолло ва ҳалвои тар пазад. Пул ва пӯстин ро ба домоди Аҳмад Махдум, ки вакили харҷ буд, супурдам, то ки равған, биринҷ, гӯшт ва дигар даркориҳои зиёфатро муҳайё кунад ва худам рӯи хате тартиб дода хонандагон, навозандагон, раққосон ва дигар дӯстонро, ки ба иштирок намудан ба ин гуна базму зиёфат сазовор буданд, хабар кунондам. Мо як ҳафта ҳар шаб базму зиёфат ташкил кардем. Аҳмад Махдум дар гӯшаи нишаста ба мутолаа ва китобати худ машғул буданд ва ҳар гоҳ ки чашмашон афтад ва бинанд, ки мо таомҳоро бо завқи тамом хӯрда истодаем, хӯред, хӯред, оби ганда ба хандақ мегуфтанд. Саёҳати солонаи Аҳмад Махдум. Аҳмад Махдум соли як бор ба туманҳои Бухоро саёҳат мекард, ки муддати ин сайру гашт ба 2 моҳ мекашид. Вақти саёҳати ӯ ҳар сол дар моҳи август ва сентябр рост меомад, ки дар он моҳҳо аз рӯи одат харбузаҳо, ангурҳо ва дар охиртари ин моҳҳо анҷир ва анорҳо ва дигар меваҳои тирамоҳӣ мепазанд, ки саҳро пур аз неъмати алвон мегардад. Аҳмад Махдум бо 2 аробаи каппапӯш ба саёҳат мебаромад, ки дар онҳо асбоби сафар, навозандагон, хонандагон, хизматгорон ва дӯстони наздикаш ҷойгир мешуданд ва худ гоҳо ба асп савор мешуд ва гоҳо дар ароба менишаст. Дар ин гуна саёҳатҳо тамоми хароҷот аз кисаи худи Аҳмад Махдум буд. Аз шаҳри Бухоро аз дарвозаи Самарқанд баромада то деҳаи Сухт, ки бошишгоҳи хешовандони падараш буда, аз шаҳр то он ҷо 32-34 километр меояд, дар роҳ дар боғҳои деҳқонон манзил карда ба як ҳафта мерасид. Дар Сухт, дар ҳавлии амакҳояш, дар хонае ки барои худаш бино карда буд, 15 рӯз манзил мекард ва аз он ҷо ба деҳаи Котиёни тумани Шофирком, ки дар он ҷо аз хонандагон ва навозандагон дӯстонаш буданд, мерафт ва як ҳафта истода баъд аз он ба Ғиждувон мегузашт. Дар Ғиждувон дар ҳавлии Ашурбойбачча ном касе дар хонае ки вайро ҳам худ бино намуда ва бо дасти худ наққошӣ карда буд, қариб як моҳ меистод ва баъд аз он аз сари пули эшон Зарафшонро гузашта дар Бӯстон ва Ғонзӣ, Азизобод, Хусбудун ва Ғурбун якшабӣ ё душабӣ монда аз дарвозаи мазор ба шаҳр даромада ба ҳавлии худ бармегашт. Дар ин саёҳатҳо Аҳмад Махдум ба китобат ва таълифот машғул нашуда, фақат рӯзи худро бо сайру гашт дар даруни Порис ва боғҳо, бо мутолаа ё бо шунидани созу суруд ва гоҳо бо навохтани танбур, ки худ ба вай мутахассис буд, мегузаронид. Барои дуруст тасвир кардани саёҳати ӯ ва бошишгоҳҳои ӯ маълумоти зеринро додан зарур менамояд. Аз райони Вобканд як роҳи на он қадар калон аз ҷануб ба шимол рост ба деҳаи Деҳнави Абдуллоҷон меравад ва аз маркази райони Ғиждувон аз шарқ ба ғарб як роҳи рост ба Хоҷа Ориф, ки маркази райони Шофирком мебошад, кашида шудааст. Деҳаи Сухт дар ҷое воқеъ шудааст, ки ҳамин ду роҳ якдигарро бурида мегузаранд. Дар буришгоҳи ҳамон ду роҳ дар гӯшаи шарқи ҷанубияш як кӯли калони ҳамвори биоб воқеъ шудааст, ки вайро кӯли Ҷӯбор меноманд. Аз шимолтари ин кӯл руди Султонобод аз шарқи шимолӣ ба ғарби ҷанубӣ ҷорӣ шуда омада, вақте ки ба гӯшаи шимоли ғарбии кӯл расид, рост ба тарафи ҷануб меравад ва баъд аз ним километр рафтан рост ба тарафи ғарб мегардад. Деҳаи Сухт дар ҳамин гардишгоҳи руд дар тарафи рости он воқеъ шудааст ва ҳавлии бобоҳои Аҳмад Махдум бошад, дар гардишгоҳе ки руд аз ҷануб ба ғарб бармегардад бино ёфтааст. Хонае ки Аҳмад Махдум барои худ сохтааст, тамоман дар гӯшаи берунии он ҳавлӣ буда, дарҳояш ба тарафи руд кушода мешуданд ва бошандагони он хона аз он дарҳо ба руд назар андохта кӯлро ҳам дида метавонистанд. Дар пеши ин хона, дар лаби руд ва дар зери қаторбедҳои пурсоя суффаи баланде ҳам буд, ки дар вақти гармо ба он суффа нишастан ва ба оби равони руд назар дӯхтан ба кас роҳат мебахшид. Дар кӯл бештарин харбуза ва тарбузҳои миёнсолӣ ва тирамоҳӣ кишта мешуданд, ки порезҳои васеи ҳосилашон расида ба нишинандагони он хона ва он суффа боз ҳаловати дигар мебахшиданд. Аҳмад Махдум 15 рӯзи айёми саёҳати худро ана дар ҳамин хона ва суффа мегузаронид, ки амакбачагонаш ба ӯ хизмат мекарданд ва ҳам ин ҷо бошишгоҳи гузаштагони ӯ буд. Руди Пирмаст аз шарқи шимолӣ ба ғарби ҷанубӣ ҷорӣ шуда омада, дар қарибии гӯшаи шарқи шимолии қалъаи Ғиждувон оби он руд ба ду тақсим мешавад. Як қисми он рост ба ҷануб ҷорӣ шуда, аз тарафи шарқии қалъа мегузарад. Дар канори чапи ин қисми руд ҳавлии боғчадоре буд аз они Ашурбойбачча ном касе. Аҳмад Махдум бо кадом роҳе ки бошад бо соҳиби ин ҳавлӣ алоқа пайдо карда, дар лаби руд як хонаи пурнақшу нигор бино карда буд, ки ду дари он ба тарафи шарқ, ба тарафи боғчаи ҳавлӣ ва ду дари дигараш ба тарафи ғарб, ба тарафи руд кушода мешуд. Аҳмад Махдум қариб як моҳи саёҳати худро дар ҳамин хона мегузаронид. Дар солҳои аввале ки Аҳмад Махдум ба ин ҷо барои дамгирӣ меомад, ошнои дерини ӯ қозӣ Абдулвоҳиди Садри Сариф, зикри ин одам дар қисми якуми ёддоштҳо ва ҳам дар саҳифаҳои 385, 391 намунаи адабиёти тоҷик дарҷ шудааст, дар Ғиждувон қозӣ буд. Қозии мазкур ҳар шаб аз абраҳаи қалъа фуромада, аз як качуб рудро гузашта ба пеши Аҳмад Махдум меомад ва ҳарду суҳбатҳои дӯстона мекарданд ва мусиқӣ мешуниданд. Барои пурра кардани шарҳи аҳволи хусусии Аҳмад Махдум аз ошпази ӯ Қори Неъмат парчаи зеринро нақл намудан муносиб менамояд. Шумо гуфтори 52-юмро аз рӯи асари нависандаи бузурги тоҷик Садриддин Айнӣ ёддоштҳо шунидед. Ровӣ Абдурашид Хуҷамқулов, коргардон Шералӣ Нағзалӣ. Поёни гуфтори адабӣ аз силсилаи хониши бадеӣ.